ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, якум хонаи фурӯшӣ мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ. хусусан 9 дар хонаи дӯстони азиз 7 сотиқ замин, ҳоҷатхона, баня, каҳдонхона, оғилхона, хулоса ҳама чӣ дӯстони азиз барои зиндагӣ кардан тайёрай. аз дарвозаи Ромид 8 километр дур мебошад, лаби роҳи Калон. масоҳати замин 7 сотиқ мебошад. замини назди ҳавлигӣ 4 сотиқ боғ дорад. 4 оила свободна метавонад зиндагӣ кунад. ба хонаи сексия болои пул алиш мешавад. толко дар шаҳри Душанбе бошад ё ин ки дар шаҳри Ваҳдат, мошин дар Россия бошад ҳам мешавад. илтимос дӯстони азиз, харидори аниқ занг бизанед. хулоса бовар кунед, ҷои беҳтарина, просто срочно фурӯхтан дар корай. ҳама чизу чораш карда фурӯхта мешавад, ягон камбудӣ надорад. хулоса дӯстони азиз, камероҳо дорад дар даруни хона, дар беруни хона. камеро ҳам хулоса камероҳое ки дар берун ҳастанд бо тариқи офтоб заряд мегирад ва шумо метавонед аз Федератсияи Россия тамошош кунед. нархиш дӯстони азиз 690 000 сомонӣ ба курси имрӯза бигирем 5 миллиони 850 000 рубли русӣ мешавад. номерҳои ватсапшон монагии марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дуюм хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар ноҳияи Ашт, деҳаи Шайдон. 4 дар хонаи хулоса хона этажаи дӯстони азиз, 4 дар хона 10 сотиқ замин, оби светам ҳастай, қарор дорад дар ноҳияи Ашт, деҳаи Шайдон. бассейнам дора мисол дар даруни ҳавлии хона. нархша 365 000 сомон мегӯяд. 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза ҳам дорад. марҳамат кунед 988 19 85 38 номерҳои ватсапшан. занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, севим эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. 3 сотиқ заминай, 3 дар хонай. нархи хонара 280 000 сомон мегӯяд. ремонтҳои замонаи евроремонтаи дӯстони азиз, оби светам ҳастай. нархаш 280 000 сомоне ки бо ба курси имрӯза бигирем 2 миллиони 374 000 рубли русӣ мешавад. марҳамат кунед, маълумоти бештари хонаро аз номерҳои ватсапаш дар экранҳои шумо монагӣ занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. шербачаҳо кабинет агар камқадим хона дошта бошед, хона ё ки замин, мошин, квартира, номерҳои мо дар аввали видео монагӣ метавонед тариқи ватсап равон кунед. мо дар видеои оянда иншоалло ки хонаи шуморо ҳатман рекламаш мекунем. дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад воқеъ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гулбоғ, тарафи манзилҳои нав, канечкаи Тангани 1. 3 дар хонаи 5 сотиқ замин, аз роҳи Калон тақрибан 600-700 метр дурай. об надорад, ҳозирашта ба қарибӣ об ҳам мешавад. дар ҳавзи обгирӣ нав соз кардагӣ аст. свет ҳам дорад. мактаб дар наздикии хона. нархша дӯстони азиз 100 000 сомон мегӯяд. ба курси имзо бигирем 848 000 рубли русӣ мешавад. дӯстони азиз, телефонҳо барои тамос 988 51 08 51. марҳамат кунед, касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошед,
занг бизанед, маълумоти бештари хона аз худи соҳибашон дастрас кунед. Дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунем подписка дастгирӣ кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Мисол чӣ хеле ки хона мехоҳед аз куҷо, ҳатман дар комментария бинависед. Арзон таҷриба пеш нависем, иншоалло ҳаракат мекунем дар наври оянда чӣ хеле ки хона мехоҳем, мо ҳам хеле хона кофта барашон пешкаш мекунем. Як бордори тоҷикон бисёр дар комментар менависед ки акаҷон илтимос аз ноҳияи Моъминобод як хона ба навор бигир, марҳамат кунед, хонаи арзон дар ноҳияи Моъминобод. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Моъминобод, кӯчаи Фирдавсӣ, д хона 4 сотиқ замин. Нархи хонаро дӯстони азиз 180,000 сомон меяд ки ба курси имзо бигирем 1,526,000 рубли рӯзӣ мешавад. Банияи дарунӣ дорад, газхона ва чакдонхона ҳам дорад. Дӯстони азиз, хонаҳош калони хушруванд кадме ки хадро мебошад. Телефоно бароятон аст 987 11 36 02. занг бизанед, маълумоти бештари хона аз худи соҳибашон дастрас кунед. дастгирии шумо пешрави мо дӯстони азиз. дар ҳамин ҷо навори мо ба охир расид. ҳазор раҳмати калон барои даст гирифтан. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.